боиси сарфарозӣ аст ки солҳои охир дар баробари ниҳодҳои филмофарӣ расмӣ ҳамзамон баъзе студияҳои шахсӣ ҳам ба сабт ва таҳияи филмҳо машғул ҳастанд ва ҳоло мо дар ин ҷо мехоҳем аз фаъолияти як гурӯҳ ҷавонҳои соҳибзавқе қисса кунем ки чандест ба наворбардории силсила филми «Хона» машғул ҳастанд ва ин силсила филм мавзӯи бисёр актуалиро дар бар мегирад, яъне тақсими мерос ки фикр мекунам ахиран дар баъзе хонаводаҳои мо ҳам ин чиз ба назар мерасад. Яъне мавзӯи рӯзмарра аст. Бале, дар бораи се бародари силсила филми «Хона» қисса мекунад ки ҳангоми зинда будани падарашон ё худ дар қайди ҳаёт будани ӯ ҳеҷ наметавонанд ки мероси ӯро байни ҳам тақсим кунанд ва инам дар ҳоле ки дар хона ки онҳо зиндагӣ мекунанд моли онҳо нест. Ин хонаро бародари хурдиашон яъне ки дар банк ба гарав мондааст ва ҳамин гуна воқеаҳои филм тезу тунд ҷараён мегиранд ва муаллифони филмнома Фарҳод Ғафурпур, Дилошоб Орифзода ва Ғайрат Қодиров мебошанд ва филми мазкур дар коргардонии ана ҳамин ҷавони серталош Фарҳод Ғафурпур пешниҳод мегардад ва Фарҳод Ғафурпур дар баробари яке аз муаллифони лоиҳаро ба ӯҳда доштан ҳамзамон коргардони ҳамин лоиҳа шинохта мешавад ва ҳамзамон ҷавоне аст ки дар самти ҳунармандӣ ва нақшофарӣ ҳам бисёр малакаи хуб ва таҷрибаи касбӣ дорад, ҳамчунин ҳамчун тадвингари хуб ҳам эътироф шудааст. Хулас як ҷавони соҳибзавқ, соҳибкасб, соҳибмактаб ва умедворем ки ин филм дар коргардонии ӯ миёни бинандаҳои тоҷик маъруфияти бештар пайдо мекунад ва нақшҳои марказиро дар ин офарида ҳам ҳунармандоне ки дар дохили кишвар ҳастанд ва ҳам ҳунармандони берун аз кишвар ҳам иҷро мекунанд ва ҳамин тавр нақшҳо насиби Юнусалӣ Эргашев, Ғайрат Қодиров, Хушнуди Дадо, Шогун Давлатбек ва Зарина Хушвақт ва Раъно Раҳматуллоев, Мунира Зоирова, Тухтасун Музаффар, Марина Конар, Муслима Турсунова ва дигарҳо гаштанд ва ҳайати ҷавонҳо ҳастанд ва фикр мекунам ки онҳо дар ин ҷода бисёр муваффақ хоҳанд шуд ва дар чанд силсилааксое ки бачаҳо аз рафти кор дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн мекунанд гуфтанд ки воқеан ҳам силсила филми «Хона» барои онҳо як хонаи дуюм шудааст ва дар як муддати мадиде ки кор мекунанд хеле бо ҳам унс гирифтанд ва аксаранро ҷавонҳое ҳам ташкил медиҳанд ки бори аввал ба синамо рӯ оварданд ва ин таҷрибаи аввалинашон аст. Хулас аз фаслҳои гуногуни силсила филм иборат аст ва фасли аввалро мо бояд ки дар фасли зимистон моҳои аввали ана ҳамин фасл тамошо кунем. Хуб ин ваъдаи бачаҳо аст, дигар намедонем то ин вақт онҳо метавонанд ин нақшаро амалӣ кунанд ё на, вале ҳамин гуна навиштанд ки яъне дар моҳҳои аввали фасли зимистон қисми аввали ин офарида пешниҳоди бинандаҳо мегардад. Ва як чизи дигарро хотиррасон бояд кард ки наворбардории силсила филм пурра дар шаҳри Конибодом ҷараён дорад ва майдони асосии наворбардорӣ ҳамон хонаест ки дар яке аз деҳаҳои шаҳри Конибодом таҳиягарон ба иҷора гирифтанд ва онро бо ороиши миллӣ масалан зиннати дигар доданд. чун ҳама гуфтед инҷо бо шавқу шур кор мекунанд, воқеан ҳам ҳамин гуна аст. Вақте филм характери мазҳакавӣ дорад, ҳамагӣ кӯшиш мекунанд то тамоми шуру ҳаяҷони худро болои ҳамин лоиҳа равона бикунанд, то ин ки боз дар фаслҳои дигар низ роҳ биёбанд ва ин силсила филм як қадами хеле устуворе хоҳад буд дар пешрафти синамои тоҷик ва фикр мекунам ки боз чунин силсила филмҳо, яъне филмҳое ки беш аз пеш характери мазҳакавӣ доранд ва ба бинандаҳо саргармӣ мебахшанд, аз ҷониби бинандаҳо зуд пазируфта мешавад ва Фарҳод Ғафурпур ҳамчунин ишора кардааст ки албатта филмро бинандаҳо инчунин метавонанд тавассути кинотеатри онлайн Баҳор низ тамошо кунанд ва ҳамзамон филми мазкур барои бинандаҳо тавассути телевизионҳои давлатӣ низ намоиш дода мешавад. Мо акнун аз ин филм, аз ин гурӯҳи бачаҳо интизориҳои зиёд дорем ва бо шавқу шури беандоза намоиши аввали филмро интизор ҳастем.